Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, диққат бошен, дар ин видео ба аҳамият бошен. Як масъалаи муҳима гап мезанам ва баъдаш наворе мемонам ки бисёриҳо натонистанд омада, яъне ки дар вохӯрӣ бачаҳои тоҷик дар Москав 300 нафар ҷамъ шудагӣ буданд, бисёриҳо омада натонистанд. Вале пеш аз ин видео як мавзӯи хеле муҳим ва срочниро мемонам. Ин аст ки аз рӯзи 6 октябр як чанд депутатҳо бо сардории Сергей Миронов ки аст? Ин лидери партияи Справедливая Россия за правду мебошад. Онҳо пешниҳод карданд ба Госдум, пешниҳод карданд қонуни наверо, яъне ки новый законопроект пешниҳод карданд. Дар ин ҷо гуфта мешавад ки муҳоҷирони труд неквалифицированных иностранных граждан несет больше вред, чем польза. Барои ҳамин хотир яъне ки мувофиқи қонуни пешниҳод кардаи инҳо агар қабул шавад, ба кор намегиранд дигар муҳоҷиронро дар соҳаи здравоохранении тандурустӣ, дар соҳаи образовании маълими мактабу ҳамин ҷоҳо дигар намегиранд ва аз ҳама безебиш бо ҳамин ки намегиранд мин баъд дар такси рондан, чӣ таксии легковой бошад, чӣ грузовой бошад. Онҳо пояснительная записка менависӣ. Вақте ки қонунгузорӣ дар ягон қонуни нав пешниҳод мекунӣ, бояд мотиви пешниҳодро фаҳмонида, мотиви чие ки пояснительная записка дар навистагӣ ҳастанд ки муҳоҷирони беихтисос зиёдтар зарар меёрад аз фоидааш. ва дар ин чиз бо прикрепит кардаган омор, яъне статистикаро ки мувофиқи гуфтаи онҳо ман ҳамин чандта аварияҳое ки дар Россия солҳои охир мешавад, қисми зиёдаш бо иштироки муҳоҷирон аст ва аз ҷумла он аварияҳое ки натиҷааш марговар аст. барои ҳамин хотир пешниҳод дуо мекунем ки қабул нашавад. Агар қабул шавад, ҳам ба зарари Россия ҳаст, ҳам ба зарари муҳоҷирон аст, яъне ки дефицит рабочей сила мешавад ва ҳамчунин бисёри муҳоҷиро саргардон мешаванду бекор мемонанду ва аз пайи кофтукови кори нав мешаванд. хоб дӯстони азиз, ҳамин хабар буд ки ба шумо расонидам ва агар вақт доштагӣ бошед, наворро давомаш тамошо кунед. ҳатман дар ин ҷо дар мавзӯи вохӯриамон аст. Вохӯрие ки мо 300 нафар муҳоҷир тоҷик гузаронидем. Чиро мо дар он ҷо гап задем? Мавзӯи асосии мо дар он ҷо яъне курси Вайлибрес буд. Потоки 4 марҳамат тамошо кунед, барои худ маълумот бигиред. Хайр. نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون حين نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون تشهد الأيام عنا والسنون فاسألوا الأكوان عنا من نكون تشهد الأيام عنا والسنون فاسألوا الأكوان عنا من نكون لا لن يطول البعد عن نصر ولن نرضى بغير النور في الليل هدى لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا فإذا البرق تجلى فارقبوا شمس النهار واركبوا الرايات. ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, бо хоҳиши зиёди мардум ки дар тренинг дина рӯзи якшанбе, рӯзи якум қарор доштанд, саросема шуда акс нагирифтиян ва я монитора. баъд бисёр бародарое ки дар тренинг омада натонистанд, онҳо низ хоҳиш карданд ва ҳамчунин бародароне ки умуман дар тренинг записата кардагӣ набуданд, дар гурӯҳи 9000 мо ҳастанд. бисёр хоҳишҳо шуда дар ҳар тараф ки амин дар бораи тарифҳо як бори дигар гуфта гузарам. ҳозир ман як бори дигар дар бораи тарифҳо маълумот метиҳам дӯстони азиз ва бо диққат бошед то ин ки фаҳмед ки то кадом рӯз нархҳо чӣ гуна ҳастанд. Ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон хуб ҳастед. Имрӯз мо презентатсияи потоки ояндамон, яъне потоки панҷумамонро барои шумо пешниҳод мекунем ва шумо мефаҳмед ки дар потоки ояндаи мо кадом дарсҳо, чӣ хел дарсҳо мешавад. мо оғоз мекунем. дар аввал мо мегӯем ки чӣ хел правилна бояд мо регистратсия кунем IP, яъне ки барои дохил шудан дар Wildberries барои шумо IP лозим аст. Агар шумо IP надошта бошед,
дар Wildberries кор карда наметавонед. Ва мо мегӯем ки чӣ хел правилно мо IP-амонро IP кунем, яъне кадом номерашро интихоб кунем, чанд проценташро интихоб кунем, ҳамашро дар потоки панҷуми мо аз нол мефаҳмед. Ва баъд аз ин мешавад роҳи дурусти регистратсия кардан дар Wildberries. Яъне ки чанд нафарҳое буданд ки дар вақти регистратсия аҳамият надода регистратсия мекунанд ва баъд аз оне ки регистратсия карданд аллакай мефаҳманд ки хело хатогии бузург кардаги ҳастанд дар вақти регистратсия. Маблағҳояшонро мисол мегирад Wildberries, боз намегардонанд. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки онҳо бо неправилна регистратсия кардаги ҳастанд. Ва мо мегӯем ки чӣ хел дар Wildberries мо правилна регистратсия кунем. Баъд аз ин вақте ки мо регистратсия кардем, бояд мо ҳамун данниҳое ки дорем, расчёни шод, дигару дигарҳояшро бояд дар Wildberries-амон добавид кунем, барои он ки вақте ки пул мегузарад аз Wildberries, мо бояд картаамонро пешниҳод карда бошем ки ба ҳамун картаамон маблағи моро партояд. Ва баъд аз ин интихоби магазин, яъне мо номи магазинамонро чӣ монем, мо барои ин ҳам барои шумо кӯмак мекунем, то ин ки ягон номи дуруст интихоб кунед ки дар ҳеҷ ҷо набошад. Баъд аз оне ки ин корҳоро кардед, кураторҳои мо корҳои шумо проверка мекунанд, мебинанд ки шумо дар куҷоаш хатогӣ кардаги ҳастед, дар куҷоаш хатогӣ кардаги нестед ва ҳамашро мефаҳмед. Вале агар ки дар мобайни ҳамин дарс, дар вақте ки сар мекунед ягон ҷоаш нофаҳмо шуд, шумо метавонед ки дар ҳамун группе ки мо барои шумо пешниҳод мекунем, дар ҳамун группа нависед. Кураторҳо дар ҳамун вақташ ҷавоб медиҳанд ки ин ҳамихел кор кардан дар кор, то ин ки кори шумо ҳал шавад. Ва баъд аз ин оиди силка мо якчанд ба шумо силка медиҳем ки оиди IP кардан, расчёни шод кушодан кори шуморо хело ҳам осон мекунад. Баъд аз ин меравем вибор товар, яъне ки интихоби товар. Мо дар ин ҷо мегӯем ки кадом товарҳоро мумкин нест дар Wildberries фурӯхтан. Чӣ хел як товарро мо проверка кунем ки оё ҳамин бренд ҳаст ё ин ки бренд нест. Ва баъд аз ин мешавад оиди вибор товара, яъне интихоби товар. Мо барои шумо меомӯзонем ки чӣ хел правилно товар интихоб кунем, чӣ хел аз Amazon мо товар правилно интихоб кунем, чӣ хел аз 1688 мо правилно товар интихоб кунем, ё ин ки чӣ хел аз худи Москва, дар ҳамин ринокҳое ки дар Москва ҳастанд, оптовиҳо, аз ҳамон ҷо мо чӣ хел правилно товар интихоб кунем ки дар Wildberries фурӯхта шавад. Баъд сервисҳои аналитикӣ ҳастанд ки аз қабили MP-Stats ва дигар сайтҳо мо барои шумо мегӯем ки бо ин сайтҳо чӣ хел кори шумо осон мешавад. Мисол оиди интихоби товар, шумо вақте ки як товарро мефаҳмед, бояд анализ кунед ки ҳамин товар дар Wildberries чӣ хел фурӯхта шуда истодааст, оё спрос ҳаст ё ин ки спрос нест. Ва боз якчанд фишкаҳои дигараш ҳаст ки аз қабили обороташ чанд пул аст дар як моҳ аз конкурентҳоятон. Ва баъд аз ин мефаҳмед ки оё ҳамин товар прибилни аст ё ин ки не. Ва бо тавассути ҳамин сервисҳои аналитикӣ, ҳамун аз қабили MP-Stats шумо хуб анализ карда метавонед. Ва боз мо ҳамин MP-Statsро барои шумо бепул пешниҳод мекунем. баъд аз ин интихоби поставщик, яъне ки вақте ки шумо товарро интихоб кардед, товарро дидед ки кадом товар хуб ба фурӯш меравад, барои шумо адресҳои лозим аст ки шумо аз он ҷо заказ кунед. мо барои шумо прайс медиҳем, барои шумо поставщикое ки медиҳем ки мо худамон кор мекунем ва баъза поставщикое ҳастанд ки дар телеграм-канали мо шуморо дар он ҷо дохил мекунем. Зиёда аз 100 поставщик ҳастанд ки шумо медоред бо онҳо суҳбат карда аз онҳо бо нархи арзон товарашонро мехаред. Ва боз мегӯем ки чӣ хел шумо агар дар дигар шаҳр бошед, шумо метавонед ки аз дигар шаҳри дигар ё ин ки аз шаҳри худатон ҳамун товарро бо нархи арзон, яъне оптом гиред. баъд аз ин мешавад оиди сохтани карточка товара, яъне мо мефаҳмем ки карточка товар ин чӣ аст. Барои мисол мегирем, ин ҳамин соате ки шумо мебинед дар Wildberries. ҳамин соатро дигарҳо мефурӯшанд, вале вақте ки дар ин ҷо мисол номашон навистагӣ ҳаст, дар ин ҷо нархашон мондагӣ ҳаст, дар ин ҷо расм дорад, дар ин ҷо характеристика дорад, дар ин ҷо дар бораи ҳамин товари худаш маълумот додагӣ ҳаст, ҳаминро опши мегӯянд ки карточка товара. Мо дар потоки ояндаамон меомӯзем ки чӣ хел мо дуруст нарх монем,
номашро дуруст пур кунем, характеристика монем ва описанияшро правилно пур кунем. ва оиди инфографика ҳам суҳбат мекунем ки чӣ хел инфографикаи правилно созем ки то ин ки диққатҷалбкунанда барои клиентамон бошад. баъд аз оне ки карточка товарро шумо сохтед, мефиристед ба кураторҳо проверка мекунанд ки оё ҳамин товар карточкаро шумо правилно пур кардагӣ ҳастед ё ин ки агар ки дар ягон ҷояш хато карда бошед, мегӯянд ки ҳамин ҷояшро ин тавр кунед, хубтар мешавад. баъд аз ин мешавад SEO ва ChatGPT. мо мефаҳмонем ки чӣ хел калимаҳое ки клиент бисёртар поиск медиҳад, он калимаҳоро ёфта, онҳоро як дар як ҷо ҷамъ карда бо роҳи ChatGPT, яъне искусственный интеллект мегӯянд. ҳозир инро на ҳама хуб мефаҳмад. мо барои шумо меомӯзонем ки чӣ хел мо ҳамин ChatGPT-ро правилно истифода кунем, то ин ки ба корҳои мо фоидааш расад. ва боз мо барои шумо готовии шаблоне медиҳанд, яъне ҷумлаҳое ки барои ChatGPT ҳаст, ҳамон ҷумлаҳои тайёрашро барои шумо медиҳем. шумо дар ҳамон ҷо номи товаратонро менависед, ChatGPT бошад барои шумо описанияи дурустро пур карда медиҳад. яъне ки дар ин ҷомедарои мо нигоҳ кунед. дар ин описание ки мебинед, дар ин ҷо намешавад ки калимаҳое ки клиент поиск медиҳад, онҳоро ҳамашро бо вергул нависем. уже алгоритми Wildberries мефаҳмад ва моро бошад рейтингамонро поён мекунад, яъне ки заказамонро камтар мекунад. ба ин хотир мо мегӯем ки чӣ хел мо грамотно гӯем, ба забони русӣ грамотно ChatGPT менависад барои шумо ва ба мисли ҳамин описания дуруст правилно пур карда медиҳад. шумо мегиред, просто дар ин ҷо мемонед ва кори шумо хеле ҳам осон мешавад. ва боз метавонед ки дар ин ҷо ҳам номашро правилно бо ChatGPT пур кунонед. баъд аз ин боз кураторҳо кори шуморо проверка мекунанд ва мебинанд ки шумо то чӣ дараҷа ҳамин корро хуб пур кардагӣ ҳастед. баъд аз ин оиди продвижение, яъне ки реклама кардан дар дохили худи Wildberries мо меомӯзем ки чӣ хел правилно дар худи Wildberries реклама кунед. якчанд роҳҳои реклама кардан ҳаст, вале бисёриҳо ҳаминро хуб намефаҳманд ва маблағашонро бисёртар сарф мекунанд, вале результаташон кам аст. баъд аз ин внешняя реклама, яъне рекламаҳое ки ғайр аз Wildberries истифода карда мешавад. аз қабили аз блогерҳо реклама гирифтан ё ки дар Telegram якчанд каналҳое ҳастанд ки шумо метавонед ки аз онҳо реклама гиред. ва боз мисол ВКонтакте, Яндекс ва боз дигар сайтҳои дигар оиди реклама кардан дар Wildberries. баъд аз ин мо меомӯзем ки FBS чӣ аст, FBO чӣ аст. яъне ки FBS аз склади худи шумо заказ меояд аввал ба шумо, баъд шумо мебаред дар Wildberries месупоред. FBO ҳамин аст ки аввал шумо бурда дар Wildberries месупоред, баъд аз ин заказ меояд, вале худи Wildberries бошад аз тани шумо онро бурда дар клиент месупорад. шумо дигар ҳеҷ кор намекунед, як бор ҳамаашро ҷамъ карда дар Wildberries месупоред, дигар ҳамаашро Wildberries аз номи шумо мекунад. вале FBS бошад, ҳамин товарҳоро шумо вақте ки заказ омад аз хонаатон бурда месупоред. FBO аввал бурда месупоред, баъд заказ мешавад. ва мо дар ин ҷо роҳҳои упаковка кардан, правилно бурда супордан дар FBO, упаковка кардан ва правилно бурда супоридан дар FBS-о мефаҳмонем. дар FBO мисол чӣ хел пастсафка созем ки 10 рӯз пас мо бурда дар Wildberries месупорем. яъне намешавад ки шумо товарҳоятонро ҷамъ кунед, баред дар Wildberries супоред. барои FBO кардан бояд шумо пастсафка созед, яъне ки регистратсия кунед ки ман баъд аз 3 рӯз ё ки баъд аз 4 рӯз рафта ҳамин чандто коробка бурда дар Wildberries месупорам. мо инҳоро ҳамашро барои шумо мефаҳмонем ки чӣ хел хатогӣ накарда правилно дар Wildberries бурда товарҳоямонро супорем. баъд аз ин fulfillment мешавад. мо мегӯем ки fulfillment одамоне ки аз номи шумо вақте ки шумо дар дигар шаҳр ҳастед, товарҳоятон мисол дар Москва мехоҳед ки ягон нафарҳои даркоранд ки барои шумо ҳамин товарҳои шуморо бурда супоранд. агар ки шумо аз садовод ягон товарро интихоб кардед ва fulfillment муроҷиат мекунед ки ман дар ҳамин садовод, дар ҳамин адресаш мисол 500 штук товар дорам.
fulfillment меравад, онҳоро ҷамъ мекунад, ҳамашро меорад, упаковка мекунад, маркировка мекунад, бурда дар Wildberries меспорад ва шумо фақат максимум ба ҳамин fulfillment маблағи ҳаққи корашонро медиҳед. Тамом, шумо дар дигар шаҳр бошед ҳам барои шумо мушкилӣ нест. онҳо аз номи шумо ҳамаи корҳоятонро ҳал карда медиҳанд. ва мо мегӯем ки дар вақти бо fulfillment кор кардан, чӣ кор кардан дар кор, чӣ чизҳоро ба fulfillment фиристодан дар кор, кадом чизҳоро фиристодан дар кор не, ҳамаашро мо дар потоки панҷумамон подробно мефаҳмонем. баъд аз ин мешавад товар каскитая, яъне ки мо анализ мекунем аввал чандто ринок ҳаст дар Хитой, кадомҳояш хубанд, кадомҳояш нархҳояшон арзонтаранд, кадомҳояш качествояш хубтаранд. ва баъд аз ин правилно интихоб кардани товар аз Хитой, яъне вақте ки шумо товарро анализ кардед, фаҳмидед ки дар Wildberries хуб меравад, шумо бояд ҳамон товарро аз Хитой гиред. вале вақте ки дар ҳамон ҷо, дар ҳамон сайт поиск медиҳед, аз ҳамон товар якчандто мебарояд. мо барои шумо меомӯзонем ки чӣ хел правилно интихоб кунем, ки ҳамон товарамон чӣ хеле ки мо мехоҳем, ҳамон хел товар бояд бошад. баъд аз ин мо оиди харидани ҳамон товар барои шумо кӯмак мекунем. мо менеҷер дорем ки дар вақти харидан барои шумо кӯмак мекунад, то ин ки шумо хато карда дигар товарҳо ё ин ки товарҳои бекачествениро нахаред. ва баъд аз ин мо барои шумо каргои худамонро пешниҳод мекунем, яъне одамоне ки товарҳои шуморо аз якчанд шаҳри, ҳамон агар шумо 10-15 товар заказ кунед аз Хитой, онҳо ҳамаи онҳоро дар ҳамон Хитой ҷамъ мекунанд ва меоранд ба Москва. ҳамон одамоне ки ҷамъ мекунанд меоранд ба Москва, ҳаминҳоро карго мегӯянд. шумо дар вақти интихоби товар анализ ринок мекунед, товарро интихоб мекунед, оиди харидан ба шумо менеҷери мо кӯмак мекунад ва вақте ки заказ мекунед, каргои мо мегирад, ҳамон товари шуморо аз Хитой ба ин ҷо меорад ва баъд аз ин шумо метавонед ки тавассути fulfillment мо бурда товаратонро супоред, ё ин ки агар хоҳед мо мефиристем ба адреси худатон, ки метавонед ки аз склади худатон ҳам ҳамон товарро фурӯшед. бо ҳамин темаи основной мо ба охир мерасад, яъне ки 10 темае ки основной аз оиди Wildberries шумо меомӯзед. инҳо ҳамаашон яктоги, дутоги, сетоги видео мешавад, яъне вибор товар бошад, агар 4-5 то видео мешавад. вале баъзеашон яктоги видео мешаванд, ки инҳо основной темаи основнояшон мебошад. яъне оиди реклама кардан мисол 6 то 7 то шавад, оиди якумангиаш, оиди дуюмангиаш мумкин 3-4 то видео шавад. ва инҳо темаи основной, оиди ҳамин темаҳо мо подробно барои шумо мефаҳмонем, ки шумо дар потоки оянда чӣ хел правилно ҳамин корҳоро кунед. ва дар ин ҷо результатҳои ученикҳои якум потоки мо, дуюм потоки мо, сеюм потоки мо ҳастанд. мо дар ин ҷо одамоне ки мисол кам результат кардан гуфтагӣ ҳастем. ба хотири чӣ? Ба хотири он ки онҳо хуб ҳаракат накарданд. мисол дар ин ҷо нигоҳ кунед, якчандто ҳастанд, 59 000 ҳастанд, 93 000 ҳастанд, 200 000 ҳастанд. давомашро мерем. дар ин ҷо 100 000 ҳастанд, 1 миллион ҳаст, 100 ҳаст, боз 45 ҳаст, 4 миллион ҳаст, ҳастанд боз 700, 1 миллион, бо 700, 600, 2 миллион, 21 миллион ҳастанд. ва баъд аз ин бо 600 ҳастанд, 3 миллион ҳастанд, 33 миллион ҳастанд, 11 миллион ҳастанд, 4 миллион ҳастанд. ва дар ин ҷо боз ҳам дигар результатҳои ученикҳои мо. яъне ки мо дар ин ҷо хело бисёртар результатҳояшонро фиристоданд. мо аз ҳама зиёдашро ҳам гирифта мондем, дар ин ҷо аз ҳама камашро ҳам гирифта мондем. ва дар миёна боз якчандти дигар буданд, ки мисол 4 миллион, 5 миллион, 2 миллион, 1 миллион, инҳоро намондем. ҳамашро кӯтоҳ карда оиди результатҳои ученикҳоямон барои шумо гуфтем. марҳамат дӯстони азиз, ҳамин хел як бор скриншот кунеду бубинед худатон. масалан предобучение ҳамаи тарифҳо да ҳаст, закрити чат да ҳамаи тарифҳо ҳаст, яъне ки чат мешавад, дар он ҷо саволу ҷавобҳо меравад ва кураторҳо ҷавоб метиҳанд ба шумо. обратный связь дар ҳамааш ҳаст, яъне ки дар саволҳои шумо ҷавоб метиҳанд. ҳамин обратный связь, яъне куратор гуфтани гап, ҳамин обратный связь. создание карточки товара, карточка создават кардан, чӣ хел карточкаро создават мекунанд, дар ҳамаи тарифҳо ҳаст. SEO and ChatGPT, SEO кардан, ChatGPT, ҳамаи ин навигариҳои нав аст, ки дар дигар курсҳои мо набуд. инаш ҳам ҳаст дар ҳамаи тарифҳо.
Unit Economica таблицае аст ки бе ин шумо кор карда наметавонед. ҳатман ин лозим аст. ҳамаи хароҷотҳои шуморо ҳисоб карда пули тоза, фоидаи тозаи шуморо муайян мекунад ин таблица. Инам ҳам дар ҳамаи тарифҳо ҳаст. Fulfillment чист, чӣ гуна дар он ҷо кор карда мешавад дар тарифи менеҷер нест, чунки менеҷер ба fulfillment сару кор намекунад. Ин всего лиш менеҷер аст. Ин дар магазини инҳо кор мекунад дар оянда. Яъне курсро меомӯзад, худаш ИП надорад ва инҳо ки агар хоҳанд бо менеҷер ҳамкорӣ кунанд ё ин ки дигар бизнесменҳое ки дар дигар соҳа ҳастанд умуман намехоҳанд сару кор бигиранд, менеҷер онҳоро ёрдам мекунад. Ба fulfillment дахл надорад. Вибр товар, интихоб кардани товар ба менеҷерҳо дарс намедиҳем. ин арзон аст, барои ҳамин кураторе ки дарс медиҳад саргардонияш бояд камтар бошад, чунки маблағи кам мегирад. Товар скитая нест. Товар скитая ба ин менеҷерҳо, бар боқӣ мондаҳо ба ҳама инҳое ки гуфтам ҳастанд. Инҷо сар мешавад вибр поставщика, интихоб намудани поставщикҳо дар менеҷер нест ва дар премиум низ нест. баъди ин проверкаи вазифаи хонагӣ. Проверкаи вазифаи хонагӣ дар менеҷерҳо ҳаст, дар премиум нест. Премиум аслан нафарҳое мехаранд ки аллакай магазин доранд. Вибр поставщик барои онҳо дигар лозим нест. Домашний задани проверкааш лозим нест. Онҳо аллакай камкам опыт доранд. Баъзе мушкилиҳоро мекашанд ки дар ҳамин дарсҳо аллакай меомӯзандаш премиум. Вале дар випу дар наставничества ҳама инҳо аст. Если чо ман дар хонашидагим камкам айкан мебурояд, апликатсия нашавед шумо. Аллакай чанд борам хилам шуд. Хоб проверка домашнего задания гуфтема. Созвон в неделю дар як моҳ, дар як ҳафта як бор гап задан дар инҷо нест. Дар менеҷерҳо обратный связь ҳасту, лекин созвон нест. Дар премиум ҳам нест. Дар вип як ҳафта, дар наставникам як ҳафта. Созвон чи аст? Созвон яъне ки дар ҳамон группаи шумо прямой эфир мешавад, саволу-ҷавоби умумӣ мешавад. Яъне хоб прямая связь с наставником, яъне ки рақамҳои худи наставникҳоро гирифта бо онҳо ҳамавақт дар алоқа будан, ба менеҷерҳо ин чиз муяссар намегардад, ба премиум низ, ба вип низ. Лекин онҳое ки наставничества курс мегиранд, онҳо рақами худи наставникро мегиранд ва ҳар вақт ки мехоҳанд бо ӯ ҳамсӯҳбат мешаванд. хоб офлайн встреча, яъне ки рӯпарӯ вохӯрда дар офис аз наздик шида суҳбат кардан, дар менеҷер нест, дар премиум нест, дар вип ҳам нест. Бо наставникҳо 2 раза в неделю, дар як ҳафта 2 бор метавонанд ки офис биёянд, аз наздик суолу ҷавоб кунанд ва доступ ба программаи МПСтат, анализ кардани рынок. 30 рӯз ба инҳо медиҳем, 30 рӯз ба инҳо ҳам 30 рӯз, вип бошад 60 рӯз ва наставничества 90 рӯз. охирон сертификат пешниҳод карда мешавад ба ҳама тариқи тест. Инҳо ҳамин хел мегиранд, чунки 2-3 бор вақте наздики мо мебиёянд, аллакай мо онҳоро хубтар ёд медиҳем. Вале ногуфта намонам ки 4 потоке ки мо бачаҳоро дарс додем, ҳамин наставничества тарифҳои мо набуд. Бачаҳои мо ҳамаашон ҳамин дутаро хондагӣ ҳастанд. Инаш ҳам набуд. Буд фақат премиум и вип. Ҳамин 4 поток мардуми мо ҳамин 2 тарифро хондагӣ ҳастанд ва результатҳое ки шумо дар инстаграми ман мебинед, дар сторисҳо, дар он ҷо дидед 10 миллион, 11 миллион, 33 миллион, 2 миллион, 800 ҳазор, 900 ҳазор, ҳамин 2 тарифро хондагӣ соҳиби ман ҳамин хел магазинҳои сердаромади хуб гаштагӣ ҳастанд. Метавонед бештару зиёдтар болои ҳар дуи ин аҳамият бидиҳед. Наставничества мо ба ин ҳам зиёд намегирем. Аллакай пур шудагӣ аст, шояд дигар нагиранд, намедонам ягон ҷои дигар мондагӣ аст, халос. Менеҷер барои онҳое аст ки ИП ёфта наметавонанд, вале шумо дилмонда нашавед, менеҷер хонед ва дар дигар магазинҳо кор кунед. дӯстони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед нархи тарифҳо навишта шудагӣ аст дар ин ҷо ва 2 намуди нархгузорӣ мавҷуд аст дар ин ҷо ва 4 тариф аст. Тарифи менеҷер, премиум, вип ва наставничества. хоб дӯстони азиз, менеҷер барои нафарҳое аст ки ин курсро хонда дар оянда менеҷер мешаванд. Премиум барои онҳое аст ки курсро мехонанд, вале ба вазифаи хонагии онҳоро мо тафтиш намекунем. Вип
вазифаи хонагиҳо тафтиш карда мешавад. Дар чат куратор бо куратор савол-ҷавоб карда мешавад, дар ин ҷо ҳам, дар ин ҷо ҳам. Ва ҳоло ҳамаи преимуществоашро боз аз дигар слайд нишон медиҳам. Ва ин бошад наставничество. Барои чӣ дар поён арзонтар, дар боло қиматтар? Дар поён аксия аст аз 2 то 7 число. Курсе ки 130 000 меистад, наставничество фурӯхта мешавад 120 000. вип бошад барои шумо 5 000 арзон карда шудаги аст, дар ин ҷо 5 000, 55 000, 45 000 премиум, 40 000 менеҷер ки 35 000 аст, дар ин ҷо 30 000 пешниҳод карда мешавад. То рӯзи ҳафтум ва пас аз ҳафтум нархҳо ба без аксия бармегарданд. То числаи 13 давом мекунад савдои фурӯши курс ва числаи 14 15 2 рӯз тайёрӣ ва аз рӯзи 15 дарс сар мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, ҳар нафаре ки мехоҳад ИП-и худро тайёр кунед, то числаи 15 курсро банд карда монед. Дар ин ҷо ҳар нафар ки мехоҳад курсро дар аксия дайроб кунад, метавонед 5 000, 10 000 ҳар қадаре ки зӯратон мерасад партоед, курсро занид кунед то числаи аз 2 то 7. Ва инаш ки бошад, мондагиашро то рӯзи 13 то рӯзи 15 майлаш медиҳед. хоб дӯстони азиз, марҳамат. ҳар нафаре ки мехоҳад курси моро тариқи аксия бигирад, мана ин нархҳо то 7. агар ки успед накардед, боқи ин нархҳо. хоб дӯстони азиз, умедворам ки шуморо дуруст фаҳмонда тавонистам. худованд нигаҳбонатон, ба ҳама барори кор мехоҳам. хайр.